Навбати ке? Занаки, мардаки, бачаи, духтаи, кампири, мусуфеди будро. Ассалому алайкум. Ва алайкум. Назди туғоӣ. Созин. О туғоӣ нагу, ман туғоӣ нестам, ман фолбинам, фолбин, фол мебинам. А бахшиш. Аки фолбин назди созид. Ман акай фолбин нестам. Ман туғои фолбина акашам. А, ҳар се фолбино назди созин. Ё чӣ гапай, гапра? Рости гап, ман мухлиси футболам. Мухлиси футболам. Ҳами, о, як фол медидед ки ҳами дар футбол кай иҷозат медоданд ҳами мухлисоро бовар ҳами хел ташни футболем, ҳами мерем намемонанд, мерем намемонанд, мегӯянд мумкин нест барои мухлисо. Айби худтонай. Ой, барои чӣ? Хеле барои чӣ? Айби худтонай. Инам калбасо гуфтестан. Чӣ гуфтесиям? Чӣ гуфтестан? Нигоҳ кун чӣ мегӯянд ҳамиё. Ту мухлиси футболи, ҳа? О, чӣ кор мекунед дар ҳамин стадион? Мерин дар ҳамин футбол чӣ кор мекунед шумо онҷа? Худтонро нишон метиҳед. Мухлисӣ мекунед, гол бизананд, агар бубуранд ҷои аввала бигиранд, скамейкора мешканед. Агар бутенам скамейкора мешканед. Ба тарафи судьяра дашномои безеб мегин, ҳақоратҳои безеб мегин, ба кавои ҳақорат мекунед. Медонӣ ҳам байрақ мебардорад ба кавой. Бечораи бозигарона ба тарафошона баклажкаҳои обу холира мепартоед, симишкора мусур мекунед, мепартоед. Чӣ гапа худаш? Баъд куҷо набу футболда шуморо раҳ битиҳанд? Ҳамия футбол тамошо кунӣ, ҳамия мухлисӣ. Ӯ рафтен якҷо шишен, баришкӣ кунед, бурдин ҳеҷ гап не, бой додин ҳеҷ гап не. Зиқ нашнед хай, ҳеҷ гап намешавад, ҳамаш 100% мешавад. Инам тариқ қарор бишинед, бо хишту буред тамошо кунед, ба наздикӣ бо футболро ҳуй метан, медурӣ тамошо мекунӣ. Ҳуй метан охи, а? Ҳо, иншоалло мешавад. Раҳмат фолбиҷон. Раҳмат, раҳмат. Ака хай мо бирам. Бира, бира. Баъд сафедӣ намепартоӣ. Футболо сар шава, баъд сафедиро меорам. Бира хай. Мебинем оли. Ҳамтари ваъда мекунед? Барори кор шумо дам. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. Раҳмат. Хуш омадӣ. Раҳмат. Якум бора пешма варзишгаро меояе, бо фанати футбол будай. Хиёл карда ки ман ай футбол дарак надорам. Э ҳа, мо то хоккей волейбола дарак дорем. Фаҳмидӣ? Дигарит бидро. Занаки мардаки бидро. Ассалому алайкум, ака Фолбин. Ва алайкум ассалом, ва алайкум. Ахир ҳамин ҳадисҳои шумо кофта кофта ёфтум да. Аба ча духтарак ҳамин қамардак дурум, ман намегӯям ро биё ман бидурум, ман занакам хеле вилатаем тезтар бидурум. Духтарак гап зан. Акай Фолбин? Ҳа. Чӣ бай хонатои қа титапитай? Хонам титапитай? Инҷа ҳамин одамои титапит мея, беаппетит мея. Бай ҳамин як калбазаш метам, аппетит да мея. Бихӯр. Гап занака. Акай Фолбин, ҳамин зиндагии мара як бор медидем, ки ояндаи ман чӣ мешавад? Зиндагита бинем оянда чӣ мешавад? Наздик биё. Қошота мечинӣ ё не? Не, намечинам. Бовар ка духтарҷон, безеб бай. Ҳама корот безеб бай. Чӣ ба? Як хабари нохуш дорам. Чӣ буд аз он хабар? Бугум та? Аҳо, бигин ака. Зиқ намешавад? Не, зиқ намешавам. Хеле ягон бемор мемор нест охи аки? Не, не, созам, хубам. Ба наздикӣ шавҳарат мембара. И, акай Фолбин, ина ман худам медонам. Шумо ҳама хеша бигин ки баъди шавҳарам мурдан ман суд мешам ё не? Маймун. Эй! Эй! Маймун! Ман ё ту? Ту! Ҳозир бис маймунро нишон метиҳам. И кӯдак ҳамин чӯи мара дар куҷо монда бошад? Расида ҳамқа гудаки. Оҳо, лабай. Ҳамсоя инҷа ҳастед? Биёед. Ҳа, биё Парвона хонум, биё, биё, биё. Ва алайкум. Шумо созен хубед ҳамсоя ҷон, саломатон созен? Соз, тин. Тинҷи буд? Аз куҷо тинҷи? Он кӯдактона насиҳат кунӣ намешавад. Чӣ кор кардаи бачаи ман? Кадом вақте ки ман дар роҳ гузарам, маймун, маймун мегӯяд. Чӣ ман да маймун монандам? Э, не, ӯ бачаи ман хел бача нест, ӯ бачаи хуба, э. Ӯ бачаи хуба, ӯ амро касе ӯро гап нишон метаҳад ин вақто. Мебахшид, а, бовар кун. Мо ҳоли насиҳатш мекунам. Майлаш? Насиҳатш кунед ӯро, на фарҳанг дорад, на маданият. Насиҳат мекунам, насиҳат мекунам. Бикунед ӯро, бахшиш. Ҳазорон бор бахшиш, Парвона хонум. Ман ӯро мефаҳмонам. Оли бе, оли бе, и кӯдакака гузаронд. Оли ман тра баъд нишон метам оли. Оли бе. Саъдӣ? Саъдӣ! Бе! Бе, Саъдӣ! Бе, бе! Бе! Бе, ис. Буфрой та. Меғалтам. Ман ман намеғалтам. Тра ки мега иҷа биро? Иҷа биё. Ҳа? Ту кай ақла ёд мегирӣ? Ҳа? Кай ёд мегирӣ? Ту чӣ хеле гӯдакӣ? Ҳа? Чӣ ба ту гӯдаки эзмаи касеро бинӣ дар раҳу рӯ ғам метиҳӣ, ҳар гапҳои ношоиста мегӯӣ? Чӣ хеле ту? Дили ҷигар ба худи ҳар рӯз ба сар мея, иш мея, уш мея. Девонаи ту? Ту ақл дорӣ ту? Ай? Чӣ бу духтари ҳамсояро номаша ба шикаст гирифтаӣ? Як духтари хушрӯра. Ӯ Парвона ном дорад, Парвона. Яъне шапарак. Шавгардак? Шавгардак не. Шапарак, Парвона хушрӯ. Куршапарак? Бо куршапарак мегӯе? Бо нигоҳ кун, бо ҷурта гап мезане. Мекушмад агар як каса дига мебинӣ, ӯра медонӣ, мебинӣ, оли медонӣ, мегӯӣ салом алейкум апай Парвона. Бахшиш. Фаҳмидӣ? Ман. Эй! Бо чӣ мегӣ? Ба фикрам фаҳмидӣ ман чӣ мегӯм. Парвона мегӣ? Не, маймун. Қақраба ноз, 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 тасадқа, миҷгон сиё, чашмони А духта, а ҳамунҷа ғалда омади, рост Охи рагар? попушин баланд ай? Е, охай я попуши пастак пуши чо мекунам? Охи шаб хобам намебарад. Моро мебару ку ине мо пастак пушидем. Охай шумо мардаки ма зана. Ау, ака. Ой, чӣ механдӣ? Бо мега попуши баланд мара, хоб намебарад. Дурӯғ? Дурӯғ да? Одамо пойлич хоб мераванду? Бо мега попуши баланд кард, хоб намебарад. Хай, Саъдиҷон, Парвона, на орзу кардем, худ ай қишлоқ хестем омадем, гуфтем Душанбе ягон боғ тамошо кунӣ мерем. Ина омадем, боғам дидем. Расидем ба ин орзуомонам. Ту чӣ орзу дорӣ, ака? Орзу та гап зан. Мо медонӣ, Фахриддинҷон, орзу дорум ки дар ҳамин центри Душанбе хона падаркам кунам. Ака, ай куҷои центри Душанбе? Ай куҷош? 46. Я бора гипразем бугу? 46? Центри Душанбе сумай, 46 нестай. Нестай? Не. Хайни чила? Шумо чӣ орзу дорем, Фахриддин? Мо орзу дорум ки Парвона Саъдиҷон. Орзуи калон дорум. Қарзома битам. Чӣ гуфти Фахриддинҷон? Охи мегум қарз дорум, орзу дорум ки ҳам қарзома битам. Э, сармоя алиф бури корту буд мекана, қарзоту метия. Сармоя алиф? Сармоя алиф не унҷа, унҷа алиф сармоя. О, рост меги, дар телевизор нишон доданд, навиштагам хеле о. Чия, чия, банкай, банкай. Унҷа банкай, унҷарам гузаштагиём. Ту ҳам аҷора гузаштагӣ. Эй, орзуои шумо ҳечия. Медонӣ ман чӣ орзу дорам? Ман орзу дорам ки дар группаи шумо актрисаи машҳур шавам, ки тамоми дунё дар бораи ман гап занад. Эҳе, дар маҳалли худмон ҳама дар бораи ту гап мезанад. Бас нест? Бес куҷо медонӣ? Бе. Бани ра куҷо мегӯӣ? Ту нигоҳ кун мошина. Беақлай че? Бо механда аз гиз. Эй сорбон, оҳи сарон, ороми ҷонам меравам. Салом алейкум. Салом алейкум. Нозири роҳ лейтенанти милиса Зайналобидинов. Иш хеле ҳай карда наи? Чӣ хеле ҳай кардам, командир? Чӣ хеле ҳай карда мегӯяд? Сурати мошини тез буд, болои одамо қаде ҳай карда рафтести ту. Ай, шумо зана кени? Бахш, акаҷон, касалӣ дорум. Бароям қа тез ҳай кардам, вақт надорум, ака. Касалӣ дорум мегӯӣ? Беморхона нобурда худат мекушӣ касалиро баъд. Ата? Лабай, бачам. Чиба гаирона диде остай каде? Охи гаиёам ранги тан. Чикаре, ота? Гудагоре дивиди каде байни ра мероянд.